Мунтахаби Олимпии Тоҷикистон ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2024 оид ба футбол баромад. Дар бозии даври сеюми марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи И мунтахаби Тоҷикистон бо тими Австралия дидор анҷом дод. Рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе дар ҳузури бештар аз 12 000 мухлис доир гардида бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. меҳмонон аллакай дар дақиқаи 12-ум ҳисобро кушоданд. нимҳимоятгар Камерон Пеупион як ҳолати стандартиро бо самар истифода намуда тӯбро вориди дарвозаи Муҳриддин Ҳасанов намуд, аммо ин пештозии австралиягиҳо дер давом накард, зеро дар дақиқаи 28-ум Рустам Соиров пас аз як аксулҳуҷум бо зарбаи нишонраси худ таносубро барқарор кард. Дар идомаи бозӣ агарчи ҳарду тим имкониятҳои зиёди голзанӣ доштанд, вале ҳисоб бетағйир монд ва мунтахаби Австралия аз зинаи аввал бо дарёфти 4 хол ва бо таносуби бештари тӯбҳо ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2024 баромад. Мунтахаби Олимпии Тоҷикистон низ таҳти роҳбарии Мубин Эргашев дар миёни 4 дастаи беҳтарини зинаҳои дуюм қарор гирифт ва роҳи худро ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2024 ҳамвор сохт. аввал аз ҳама ба мухлисон раҳмати калон мегӯям, ки онҳо моро дастгирӣ карданд. Агар мухлисон ҳам мебуд, мо бо ин хелбозӣ намекардем. Раҳмати калон ба ҳамаи мухлисон ва мо ҳамаи бачаҳои аҷояш да боварӣ доштем, ки мебароем ба чемпионат Азия. Бозӣ хеле хуб гузашт, ба ҳама маъқул шуд ба фикри ман. Ну, я думаю, много радости, игра, результат принес нашим болельщикам, как раз и праздник, и вот это все совпало. Спасибо ребятам. Ну, главное, спасибо болельщикам, без которых не получилось бы такого праздника. Ну, в принципе, мы так и планировали играть вторым номером. Моменты все равно за 90 минут и были, и мы знали, что будут моменты. Правда, такой нелепый гол пропустили, но что хорошо, в первом тайме мы сравняли счет, и ребята выдержали. По такой игре, конечно, запускать тяжело. Кто войдет в игру, не войдет. И с заменами тоже так было